падару модарои азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам болои сари фарзандотон камтарак кор барен, болои тарбияшон кор барен. Зеро мутаассифона имрӯз дар байни ҷавонҳои мо ҳамин алфози қабеҳ дашномкунӣ бениҳоят зиёд шудагай. солҳои пеш ягон оча қурат мекардан, чӣ мекардан? ҳози ота дагзаштиян. очоро сиянима мондиян, ота дагзаштиян. ота қурат мекунан, аката отата додарта нарина дагзаштиян дига. вазифаи падару модар як хӯрондану пӯшондани фарзанд нест. инчунин вазифаи калони калон сами главни тарбияи фарзанд аст. агар мо тарбияи хуб тием фарзандомона, агар фарзанди мо тарбияи хуб гира, ягон каса дашном накуна ку, ҳеҷ вақт ягон кас дашном намекунаша, ё ки тарбияи хуб гира, ҳама раҳматш мега. агар хоҳӣ ки айрӯи фарзандат гуфтиу гапо фалонот накунан, тарбияша хуб кун. агар хоҳӣ ки айрӯи фарзандат раҳмат фаҳмӣ, тарбияша хуб кун. таълим ҷои якумда наместад, тарбия ҷои якумда места. тарбия ба таълим. меган ки олим шудан осон, одам шудан мушкил. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ҷомеа, мардуми шарафманди тоҷик, мардуми бисёр бо фарҳанги тоҷик, ҳами чиза хунукназарӣ накунем, болои ҳами чиз камтар ҷиддӣ бошен. вақте диден дар кӯча ягон ҷавони дигаришоно дашном доранд, як ҷангшон кунен, як сиёсатшон кунен, як насиҳатшон кунен, бетараф набошен. зеро агар ки мо бетарафӣ кунем, ҳами вабо болои сари мо мебиёд. ҳами чиз болои сари мо да мебиёд. фарзанди мо ҳами гапа мега. агар ки мо имрӯз бетарафӣ кунем, имрӯз мо дидем ки ду гудак ҷанг доран, якдигариша дашном доран, мо бояд воёра фаҳмонем, насиҳат кунем, ҷангшон кунем, фаҳмонемшон ки додарҷон, хоҳарҷон, худозада, балозада, касофат, ҳаром, и хеле нагӯ, и ҳақората наку, и дашнома наку, и хеле ку, и хеле ку. ба чӣ лавзу ба чӣ роҳе ки боша бояд пешгирӣ кунем. ин номри яки проблемаи ҷавонои ҳозираи мо аст. ман ҳамин тарбияра номри як медонам, барое ки агар тарбия набоша, ҳеҷ ягон кас пеш намера, ягон чи пешравирам намеша. алло нигаҳбонтон. агар ягон гапам сахт расидагӣ боша, бахшиш. ва падару модарое ки дар ғарибиёем, падаро алал хусус дар ғарибиёем, камкам фарзандотона пурсупос кунен, я назорат кунен, я тарбияшон тиен, камтар сахтшон гирен, биёен камкам назоратшон кунен, беназорат намоненшон. алло нигаҳбон. агар бетарбия монанд ку дар мо россиярам раванд, айрӯи ҳамин бетарбиягишон азобу мекашанд. бовар ку ҳамин инсони бетарбия, ман худам як шахсе ҳастам ки хизмати ҳарбӣ карагем, ман як шахсе ҳастам ки ғарибирам дидагем, ман як шахсе ҳастам ки донишгоҳ тамом карагем. умуман гӯем ҳама табақаҳои зиндагӣ да будам ва ман дар ҳама ҷо тарбияро ҷои якум да дидам. агар дар хизматам инсон бо тарбия боша, бологузарай, азоб намекаша. агар ба тарбия бошӣ ку, дар хизмат лад намехӯрӣ, азоб намекашӣ. агар ба тарбия бошӣ, дар ғарибӣ азоб намекашӣ. ба савод бошӣ, ба тарбия бошӣ, дар ғарибирам азоб намекашӣ. агар ба тарбия бошӣ, ба савод бошӣ, дар донишгоҳрам азоб намекашӣ. агар ба тарбия ва ба савод бошӣ ку, дар ягон ҷо азоб намекашӣ. ин номри як проблема тарбия аст. агар ягон гапам хато боша, бахшиш, бовар кун, мавзӯи рӯз аст. нисбати чиз бетарафӣ накунед.